ассалому алайкум ба ҳама бародаро, ба ҳама тамошобинони канали Мошин Савдо. Бародаро, як бори дигар хуш омадед дар навори имрӯза. 13 мошини фурӯшӣ дорем аз шаҳри ноҳияҳои кишвар. Нархҳои имрӯзаи мо сар мешавад аз 7000 сомон. фақат навора бародар тохира тамошо кун, лайк зура фаромӯш накунед. шахсоне ки меҳмонанд ҳатман обуна шавен. ва бародарое ки мошини фурӯшии замин хона доранд ва мехоҳанд ки ҳарчи зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат бародаро, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд. имо WhatsApp ҳастад. дами рақамҳо метавонед равон кунед мода ва мо бошад дар навори оянда пешкаши шахсони харидор мекунем. раҳмат барои лайкотон, барои дастгириётон. зинда бошед. фикротон ҳатман дар зери видео дар комментария нависен ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курси имрӯза марҳамат дар рӯи экрани шумо меброяд. ҳама каса навора сар мекунем. рафтем. навори имрӯзаро бародаро сар мекунем мо аз Opel Vectra B ки соли барори 1996 солае. абъём мотор бошад 6-16 клапанай. сӯзишворӣ бошад бензини газай, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, камбудӣ надорад, 1 сола ҳуҷҷат дорад, фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин қарор дорад бародаро дар шаҳри Ваҳдат 3000 сомон мошина нарх кадаи соҳибаш ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 169000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфта биёед ай пеш бо муомила мекунем, арзон мешавад. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти бештар ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Hyundai Starex соли барориши 2000 сол. кузови минивен. абъём мотор бошад 2.0 литр. сӯзишворӣ бошад дизел, коробкаш механика. мошина гуфтаи соҳибаш ки мотор, коробкаш 100% зурай, документҳош 11 моҳи дигар ҳастай. камбудӣ нестай, фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе бародаро 33000 сомон мошина нарх карда ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 188000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфта биёед ай пеш бо муомила мекунем. варианти алиширам ҳастай гуфта агар дошта бошен пешниҳод кунед, мебинем гапзанон мекунем. марҳамат барои маълумоти иловагӣ дӯстон, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. BMW 3 серия соли барориши 2000 сол. абъём мотор бошад 1.8 литр. сӯзишворӣ бошад газу бензин, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, камбудӣ надорад гуфта 1 сола ҳуҷҷат дорад, фурӯхта мешавад фавран. айни ҳол бародаро мошин дар шаҳри Душанбе маълумоти бештар нависондагӣ нестай. 39000 сомон нархаш кадай ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 220000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфта бо муомила дорад, арзон мешавад. марҳамат шахсони харидор, барои маълумоти иловагиро ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед ва маълумоти пурраваниқтараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. лайк зӯра фаромӯш накунед ва мо боша мегзарем ба эълони навбатӣ. Opel Vectra B соли барориш 1997 сол. абъём мотор бошад 1.6 литр. сӯзишворӣ бошад газ, бензин, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, 1 сола танировка дорад, фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ нест. бародаро мошина айни ҳол дар шаҳри Хуҷанда 30000 сомон мошина нарх кадаи соҳибаш ки бо рубли имрӯза ҳисоб кунем 169000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфта бо муомила дорад, арзон мешавад. барои маълумоти бештар марҳамат шахсони харидор, рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. BMW 5 серия соли барориш 1997 сол. абъём мотор бошад 2.0 литр. сӯзишворӣ бошад газу бензинай, коробкаш механика. мошина бародаро соҳибаш мега састаниш зурай, техас мотор 1 сола дорад. мошин задагӣ ҷош нестай, фурӯхта мешавад фавран. айни ҳол мошин дар шаҳри Хуҷанда 34000 сомон бародаро соҳибаш мошина нарх кадай ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 192000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфта биёед ай пеш муомила дорад, бо арзон мекунем ша. марҳамат шахсони харидор, барои маълумоти иловагӣ рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. ВАЗ 2107 соли барориши 2004 сол. абъём мотор бошад 1.6 литр. сӯзишворӣ бошад бензин, газ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, 1 сола ҳуҷҷат дорад, газу бензин ҳардуш кор мекунанд, дискҳои 16 задагиай, балонош навай, хулоса фақат мегирӣ мошина ҳай мекунӣ, фурӯхта мешавад. айни ҳол бародаро мошин дар шаҳри Душанбе 14500 сомон мошина нарх кадаи соҳибаш ки бо рубли имрӯза агар ҳисоб кунем 81000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфта бо муомила дорад, арзон мекунем ша. савдо фақат дар пеши мошин мешавад. беҳуда занг назанед гуфтай. марҳамат бародарои мошинхар, рақамҳои соҳиби мошин барои маълумоти иловагӣ дар рӯи экрани шумо. Daewoo Tico соли барориш 1997 сол.
ҳабиё мотор бошад 1 литр, сӯзишворӣ бошад газ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, ходовоиш созай, баллонаш ҳам ҳолаташ созай, кузоваш кор надорад, фавран фурӯхта мешавад. мошин айни ҳол бародаро дар ноҳияи тарафшон қарор дорад, 7000 сомон мошина нарх карда ҳисобиша. агар ба рубли имзага ҳисоб кунем 39000 рубл мешавад. харидори аниқ бошад гуфта бо муомила дорад, арзон мешавад. фақат шахсони харидори аниқ занг бизанен, беҳуда занг назанед гуфта. барои маълумоти пурра ва аниқтар дӯстон, марҳамат рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Daewoo Nexi соли барориш 1997 сол. ҳабиё мотор бошад 1.6 литр, сӯзишворӣ бошад газ, бензин, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мотор, коробкаш навай, ходовоишам нав кардагем, нарӯшка камтар кор дорад, аккумулятори нав дорад, 4 баллони нави дигарам задага. фурӯхта мешавад. айни ҳол бародаро мошин дар ноҳияи Ёвон қарор дорад, 16000 сомон мошина нарх карда ҳисобиша. ки бо рубли имзаи ҳисоб кунем 90000 рубл мешавад. харидор аниқ бошад бо муомилат дорад. мошин 6 моҳи дига ҳуҷҷатам дорад бародаро. метавонед барои маълумоти бештар ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Astra J соли барориш 1999 сол. ҳабиё мотор бошад 1.6 литр, сӯзишворӣ бошад газ, бензин, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мотор, коробка ходовой созай, 8 моҳи дига ҳуҷҷат дорад, кондитсионер, электропакет, лок, мултирул, 4 баллони нав, краскаш сарапина надорад, гази бензин ҳардаш кор мекунад, срочна фурӯхта мешавад. айни ҳол бародаро мошин дар шаҳри Душанбе 37000 сомон мошина нарх карда ҳисобиша, ки бо рубли имза ҳисоб кунем 209000 рубл мешавад. харидори аниқ бошад бо муомила мекунем, арзон мешавад. марҳамат шахсони харидор, барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Mercedes-Benz E-Class соли барориш 1996 сол. ҳабиё мотор бошад 2 литр, сӯзишворӣ бошад бензин, газ, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати кори қарор дорад, бад несай, кондитсионер дора кор мекунад, 4 диска баллонҳои созан 100%, системаи музикашам созай, ходовои мотор ҳамаш 100%, сентр замок, 4 электропакет кор мекунад. ҳуҷҷатош буд шудага, мошина фақат мегири, ҳай мекунӣ, фурӯхта мешавад. айни ҳол бародаро мошин дар шаҳри Душанбе қарор дорад, 35000 сомон мошина нарх карда ҳисобиша, ки бо рубли имза ҳисоб кунем 197000 рубл мешавад. харидори аниқ бошад бо муомила мекунем, арзон мешавад. марҳамат шахсони харидор, барои маълумоти бештар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Opel Vectra аз соли барориш 1994 сол. ҳабиё мотор бошад 1.6 литр, сӯзишворӣ бошад гази бензина, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ несай бародаро. айни ҳол мошин қарор дорад дар ноҳияи Конибодон, 25000 сомон мошина соҳибаш нарх кардаи бародаро, ки бо рубли имзага ҳисоб кунем 141000 рубл мешавад. харидори аниқ бошад гуфта муомила мекунем, биёин бо арзон мешавад. варианти алиширам ҳаста гуфта, агар дошта бошем вариантҳо пешниҳод кунем, бибинем гапзанон мекунем. марҳамат шахсони харидор, барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. Hyundai Sonata соли барориш 2007 сол. ҳабиё мотор бошад 2.0 литр, сӯзишворӣ бошад бензини, газай, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, 1 сола ҳуҷҷат дорад, фурӯхта мешавад. маълумоти бештар нависондагӣ несай бародаро. айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, 56000 сомон мошина нарх карда ҳисобиша, ки бо рубли имза агар ҳисоб кунем 316000 рубл мешавад. харидори аниқ бошад гуфта бо муомила дорад, арзон мекунемша. марҳамат бародарои мошинхар, барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Opel Astra F соли барориш 1995 сол. кузов хетчбек. ҳабиё мотор бошад 1.6 литр, сӯзишворӣ бошад гази бензинай, коробкаш автомат. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мотор Ecotec, Texas Motor то моҳи январи 2023 ҳастай, фурӯхта мешавад фавран. мошин айни ҳол дар ноҳияи Саравшан қарор дорад, 29000 сомон бародаро соҳибаш мошина нарх кардай, ки бо рубли имза агар ҳисоб кунем 163000 рубл мешавад. харидори аниқ бошад гуфта бо муомила мекунем, арзон мешавад. марҳамат шахсони харидор, барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ва бародари азиз, мисли ҳар вақта дар ҳамин ҷо имзои эълонҳои мо ба анҷом мерасад. раҳмат ки навро то охира тамошо кардем. зинда бошем бародаро, дастгирии моро фаромӯш накунед. мо кӯшиш мекунем ки ҳар рӯза эълонҳои нав ба нави пешкаши мо гардонем. то наврои оянда дар ҳар ки ҷой бошем, худтон эҳтиёт кунед
худованд нигаҳбони ҳар яки мо шумо бошад. хайр.